Савол: бо кадом нишонаҳо, ки дар ҳадисҳо ва ё Қуръон омадааст, фарорасии шаби қадрро муайян кардан мумкин аст? Дар ҳадисҳои саҳеҳ бархе аз нишонаҳои шаби қадр зикр шудааст, вале алҳамдулиллаҳ ҳамаи ин нишонаҳо танҳо пас аз анҷоми он зоҳир мешаванд. Ҳаминро хоста будааст Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала. Шояд ӯ нахост, ки мо онро пешакӣ муайян кунем, вагарна бо дидани ин нишонаҳо мо танҳо дар ин шаб ба намоз шурӯъ мекардем ва дар боқимонда шабу рӯз барои ибодат сустӣ меварзидем. Тибқи ҳадисе, ки дар китоби Саҳеҳ Муслим омадааст, аломати Лайлатулқадр ин аст, ки субҳи дигар пас аз он офтоб бидуни шуъо тулӯъ мекунад ва пеш аз фурӯ рафтанаш дар авҷи худ мисли доираи сафед менамояд. Дар китоби Саҳеҳ Муслим, ҷилди 2, китоби рӯза, дар ҳадиси 2633 низ омадааст, ки субҳи пас аз шаби қадр офтоб бешуъо, яъне бенур тулӯъ мекунад. Ҳамчунин дар Саҳеҳ Муслим, ҷилди 2, китоби рӯза, дар ҳадиси 2635 омадааст, ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармудаанд: дар шаби қадр дар охири моҳ моҳтоб ҳамчун як доираи сафед намоён мешавад. Дар Саҳеҳи Табаронӣ ва Ибни Ҳузайма гуфта шудааст, ки нури шаби қадр на гарм асту на сард. Он шаб шаби хуш ва шаби ором хоҳад буд. Офтоб субҳи он шаб каме сурхчаранг вонамуд мешавад. Мо баъзе аз нишонаҳои дар ҳадиси саҳеҳ зикршударо баррасӣ кардем, вале ҳама ин нишонаҳо пас аз гузаштани шаби қадр омадааст, то ки мо ҷустуҷӯи онро идома диҳем.